Ҳамдиёрони азиз, бо мақсади ҳифзи саломатии худу атрофиён ва пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ, бахусус коронавируси COVID-19, қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоед. Аз гашту гузор ва сайру саёҳат муваққатан худдорӣ намуда, бепеш омадани зарурат ба кӯча набароед. Дар берун ва ҷойҳои серодам ҳатман аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намоед. Ҳангоми истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ риояи қоидаҳои зерин ҳатмӣ мебошанд. Пеш аз пӯшидани ниқоб дастонатонро бо оби тозаи равон бо истифодаи собун ё маҳлулҳои антисептикӣ шуста безарар гардонед. Ниқобро танҳо аз гӯшаҳояш дошта ба рӯятон пӯшед. Ниқоб бояд бинӣ, даҳон ва манаҳро пӯшонад. Ниқобҳои муҳофизатиро бояд ҳар 2-3 соат иваз намуд. Баъди истифодабарӣ ниқобро аз гӯшаҳояш дошта аз рӯятон гиред ва ба қуттии партов гузоред. Пас аз истифодаи ниқоб низ дастонатонро бо оби тозаи равон бо истифодаи собун ё маҳлулҳои антисептикӣ шуста безарар гардонед. Ниқобҳои муҳофизатиро дар кӯча, ҷойҳои ҷамъиятӣ, серодам ва бахусус нақлиёти ҷамъиятӣ ҳатман истифода намуда, ҳангоми вохӯрӣ фосилаи 1,5-2 метрро нигоҳ дошта, аз салом бо даст ва оғӯшгирӣ худдорӣ намоед. Ҳадафи мо солимии шумост. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.